салом алайкум ҳодиса тв. мақсад нами шаҳрванд ситора дар шабакаи иҷтимоӣ одноклассик. мақсад та нависондемаш. мақсад гуфт ки хай биё ба пеш хонара. ба пеш хонааш дарафтем. ҳамада салом алайкум бардора, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов. Тамошо мекунем баъдан ки и пеши ситора рафта чӣ гап шуда ба таи хонашуна. ҳодиса хеле ҳам даҳшатноку ҷолибу ғайриодиву бовар накарданию фантастическию фантастикова. Инчунин як рубрикаҳо ҳам мегем ташкил кунем. ира видеора дар телеграм группаи ма партофтан дига бардоро. Ман хостам ки дар ин бора гап занам, на танҳо ба хотири масхара кардан, яъне ки мумкин оҷи баъдан шумо мефаҳмед чира гуфтесам, ба хотири масхара кардан ле ман мехоҳам ки дар ҳамин бо як чанд суханоям занам ки баъди агар хандатон гирифт, бо чанд суханое ки дар оянда дар кор шава, фоидаомез боша. ҳар як видеои тамошо мекунед шумо, ман ҳаракат мекунам. чунин видеоҳо дар телеграм канал, чӣ хеле ки ман гуфтам, телеграм каналмо дорем ки бисёр информатсия, бисёр видео авҷо пайдо мешавад, бисёр хабарро шумо авҷо якм дарак меёбед, чем дар YouTube баъдан дар YouTube мебароя. ссилкаи телеграм канал дар якум комментария закрепит кардагие. ҳамчунин қатъи ссилка бо дар комментария ссилка ҳастад ки ту метавонӣ ба тавассути ссилка дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунӣ. агар ки бутонӣ вугадат карда бурди ҷанговар ё ин ки бозингари дӯстдоштаи хита. ҳамчунин промокод ҳастад барои бонус ба даст овардан. ссилка бо промокод дар якум комментария маҳкамае. Будуро бурд кун. тамошо мекунем видеоро ва гап мезанем дар инҷа чӣ рух додагиа. биёй сар гӯш кунем. салом алайкум ҳодиса тв. мақсад нами шаҳрванд ситора дар шабакаи иҷтимоӣ одноклассик. мақсад та нависондемаш. мақсад гуфт ки хай биё ба пеш хонара. ба пеш хонааш дарафтем ва гуфт ки вай кина картам да сум партоя. картам да сум партем. яъне ки то пеш хонаш рафте картам да сум партоя гуфта, фаҳмидем. ба во ки сум партоем ба биёен. яъне ки ман ҳамҷа мехоҳам уточнят кунам ки шумо диқаза рафтен пеш як кас ҷои ба ҷои ба фикрам ё ҷангкунӣ рафтесем бардоро. ин просто амраша просто страховка гирифтага, фикр накунед ба як мезанам. гуфт ки вай кина картам да сум партоя. картам да сум партем. баъд мақсад бием ва сум партоем гуфтагия. значит ки ситора ё просто пул талаб карда ё диқаза рафтиян ки бизанам пулоро бигирам. да карташ партофтем 70 сомон. бо отказ кадак мега ки нагузаштак сурат гирифтем, чароӣ кардем. яъне ки бародар дархост карда ҳодиса тв да ки мақсад ҳамин дихта гуфт биё ба таи хонара. таи хонашон рафтем, сум гуфта гузарондем 70 сомон, мега нагузаштай, отказ кардестай. ҳатто мо оператора занг задем, оператор тасдиқ кард ки сум гузаштагия. ё гуфта ки ба ҳодиса тв роӣ кунем, ба фикрам ки сумшона гирифтан дар кора ё диқаза рафтан, зуршон ба ӯ дихта нарасида. ҳодиса тв бояд ба фикрам ки кӯмак кунад. тамошо мекунем далчира ҳодиса хеле безебаи конкрет небояд ҳодиса тв да боша. мақсад ҳамеа як бор медидем, як нисбат чи ягон гап мезадем. нахоҳам тоҷик хича фиреб кунад. ин мумкин чандин ҳами бародарои тоҷика бо мумкин фиреб кардагия. во дидед бо чандин бародарои фиреба. лекин мо дар ҷоз смс ҳам мехонем дсад лавз кадт охирон вариант. яъне ки ҷада проблема рафтесай, суме ки талаб кардесам бандито ҷабо договор рафтесай. и бача навистай. ман гуфтам дсад личка да дастат метиюм. неким карта меги 70 мепартом, 100 дига да дастат метиюм. охирон вариант. яъне ки айди 100 и бача 170 карда гап проблема да 30 сомон рафтесай. короче ҷа ҷиддии бачдеса далчи чӣ боша. иҷа гапҳои худаш не, иҷа переписка интересне бардоро. бо болокат отам ба ҷои шум бефиреба. ва и дихта уже ман хел ай бандито вазминае ки даже нигоҳ қасама отам ба ҷои шум мега бефиреба. яъне ки дар чӣ қасам хӯрдеса боша. то ест ки фиреб дар чӣ боша. мо ҳамира бояд расследовать кунем биёем. яъне ки даже оташа шукадестай. ман одати голос понӣ надорам. валлоҳи духтарам. яъне ки бо доказат кесае ки ман духтарам. мақсад ман шумо сум талаб кардесам, диқаса омадесен тудастутай ман духтарам ба ҳамин қазурим дак мақсадаш. яъне ки бачаам бинае ки мақсад чихе одамо хоксор, ҳамин одам аввали суратша нодида, голос ҳатто ношнавида ба отам ба шум гуфтагия. иям бовар кардани мақсад дилшон чихе соф. да карташ партофтем 70 сомон. ҳамин одами ростгӯда чӣ хеле як каса ки фиреб накунад, хиёл мекунад дигарон ҳам фиреб намекунанд. тамошо мекунем бард. биё ҳамин як чизои навистагӣ шохи ту бухон сағира. и гуфт ки ақли одам намегира. ақли химо намегира, барои ҳамин сағира нахондеста. бовар кад дар сайташ як чизои нависондагия ки
ақли одам намегира ба и мағози отдели сомонӣ мерам во как раз планда буд планда чӣ как раз плана буд кардам ҳамаш ҳастай даже записи фоидат надорад дига ховдам бигири номрот ховдам бигир номрот ҳастанд ку фарёдат мекунанд ай ма чӣ буд я пул партофтум ма партофтум бехафагии ма ина яъне ки бандитора дам лиса доданд яъне бародаро ака мегзарем гуфти Исмат Ислом перевод мекунад аки мега ки мегум тон мегум яъне ки и шлюха заказ кардай қанчиқ заказ кардай ва қанчиқ договориться кардай қанчиқа ки 200 сомон да дастат метием ё ки метием да даст может каза рафта бошам барое ки бисёр гапш дар шаклой умумӣ буд ва дар ака пам хемеша ки дихтар мега дар шотум парто 70 сомон партия бо мега нагзашта кори мекуна ки даш рафтан бигира охирон да миён бо претензия барое мешава ки биё 200 парто в общем ба хулоса миён ки дихтар сумора мегира кидадш мекуна ва ё гурадаш мекуна ки дам лисат метим тамом ва ҳами одаме ки худаш қанчиқ заказ кардай қанчиқ фребш кардай худша видео кардай дар интернет паштай ки ҳамира бигирем панкне мара ёрдам бутин просто ма ягон хел дига ҳичи гуфтани нестам ма мефурам ҳами видеоро бикшим бо бурам лекин ма гап дорам шумода яъне ки айсара камегум хушру фаҳмига одаме ки қанчиқ заказ кардай қанчиқ кидатш кардай ай мардум кӯмак кардаиста ки мара кӯмак кунед нафаҳмидед мисол мегирем на гӯё ки як одамкишӣ меравад дар раҳ ӯра мезананд мерава мега ки мо одамкишӣ рафтеса будам мара задан ай корум гардонданд мара кӯмак кунед мақсад фикр мекунам фаҳмиден яда гуфтум гапҳои полезное мегум ки ягон дамда дар корам шава дар ҳаёт якумуш и коре ки карден якумуш и ҳоҷат бо гуфтанам лестаде ки ман мегум и коре ки кардак ҳами одам ҳами кори хича сёмка кард партов ҳами кора накунен чӣ хел ты дар туалет мешинӣ телефон ай таҳт мемонӣ хе камера мекунӣ мепартоӣ чӣ хел и кор ба мисли ҳамия камера кардани кори худат партофтан кори худат ки хита фреб кардаг як қанчиқ ки дар асл қанчиқа мумкин нест голос намондай мумкин бача боша вообще мумкин ҷуръат боша ман намедонам фиги воз наед дизда ки кучатон боша и просто як пазор дахиди бачаҳо дуюмаш бачаҳое ки хай медфаҳмам ки талаботи организмай дилтон мекашад дилтон мақсад хуҷу мекунад ё ки ягон чи дига мекунад дили шумо намедонам ҳо хай барои зан гирифтана бисёр шароит надоред дигар кор аймулоҳо ҳатто мепурсен ки агар ки 5 ба 1 нем равоя гуфтад чуни далбоябу ам ҳастан ки хай савол мепурсанд лекин шарт нестай ки ты бояд ба чиво далбоёб шавӣ ки дар бораи оне неш ки ты фреб бихӯрӣ дар сайи дурӯға ки дар бораи онеш ки живой вот ҳами зинда одаме ки тан фурӯшай тара бояд табд набардора қатъиями одам ай и ҷиҳаташ гап задан дар кор нест ки мисоли ҳаромай дар мусулмонӣ дар ислом дигараш мисол ҳамаира ҳамамон медонем ма ониша мегум ки дар ҳам бора одамо просто фикр намекунанд ин тарафшам мехоҳам барасонам бибин ки 70 сум да ты дихтар снимат кардаисти ин маънои ӯра дорад ки ты дар презерватив пул надорӣ ва албатта ки агар ҳам духтара ты дар реални ҳаёт ҳамун қанчиқата қабидӣ ты ҳамура бе ягон зашта бе ягон чӣ корта буд мекунӣ ва иш ҳама ба ты бугум ки дар ҳамун лаву даҳани ҳамун пешай ты як 10 дигар ранги ты буд ва ҳамун афту андомаш қади просто камтар салфеткаш агидагия хича бода пешти роста болош духиздагия ки буша нафаҳм ҳамун танара ты корта мекунӣ мера хай мефаҳм ҳо меган яхи одамо айдам корҳои вайша мекунанд то ҳайвон пайвон да дастам мезананд агар ки ҳам хеле одамо бошен шумо да хай фарқ надошта боша ҳами чиқри боша шид миштан мегирӣ хай ҳам хеле бошен бирен хай ҳам хеле кардан мегирен лекин дар кор нест просто қадри хитона будонед қадри хитона ты тайёр будӣ ки дар як танаи мард дар як танаи марде ки пур аз ғализии оби баданаш бошад тихта барай биша ки тасаввур кун танаи ҳамун одами қанчиқ ҳами хеле пешайта чандин тани дигара қабул кардагӣ ва аз ҷиҳати гигиенаш ҳам бигирӣ ҳами ислом барои чӣ дини ислом ҳамин корро манъ карда ки мисоли як зан қати чанд одам хона рава ё ин ки наоборот барои чӣ хотир барое ки агар аз тарафи медисина ҳам нигоҳ кунем организми ҳар як одам ба худаш ҳар як махсус бактерияу чизҳои гуногун дорад вақте ки як одам қати ховхез мекунад вай аллакай иш ба иш туғрия иммунитети якдигариша қабул мекунад вақте ки одамои гуногун қате ки хов меравад чандин намуд обҳои бадан якҷо мешавад просто аз сабабе ки ҳар як кадоми ҳамун як касалиҳои хурдака ҳам дора як чизи нимчи ки ягона ҳеҷ таъсир намекунад вақте ки бадани зан партов мешавад ранги мусорни бак мешавад вай бу мекунад ҳамин мусори хонатона бин якта пакета ҳеҷ бу надорад нормали якта ҳамсояш лекин ҳамаёро мебаранд дар як партов мепартоянд то бин ки вай бу мегирад барое ки аз ҳар ҷо бактерияҳо ҳама ҷамъ шуда як вируси махсус мешавад барои ҳамин дини ислом ин чиза
ман карда ин чиза ҳаром гуфт. Ва агар гуфтестам бо ки аз ҷиҳати динӣ ҳам нагирем, аз ҷиҳати ма шумода дунявиш фаҳмондаистам, медицинскиш фаҳмондаистам ки чӣ хеле. Баъди ҳамин кора дониста ту бояд дигар да фоҳиша даст нарасонӣ. Вай ғализа. Як вақт дар як ҷо шиштагиян мардҳо як зан. Ин нақла ҳар кас ҳар хела мекунад, муҳимаш он нестае ки чӣ хелӣ мекунанд, муҳим онае ки чӣ рух метавад. Баъд гап-гапе ҳами зану шавҳарӣ мерава, медонистагии одамои басаводо, шейхҳо гап зада истиянд дар бораи ҳами ки мисол мард метавонад чанд зан бигирад, зан наметавонад чанд шукам хемахе ки зан чоя меёрад мега ки барои чӣ наметавонад? Барои чӣ мард метавонад то 4 зана бигире мисол, зан наметавонад 4 та шавҳар кунад, 5 та шавҳар кунад. Чӣ ба? Он марди хиратманд мега ки як чойнику 5 пиёла биёр. Мега ки аями чойник дар 5 пиёла чой бирез. Мереза аз як чойник дар 5 пиёла чой. Баъд мега ки ана кун бира як пиёлаву 5 чойник биёр. Баъд мега ки ана аку аз ин 5 чойник чӣ хеле ки аз як чойник дар 5 пиёла чой рехтӣ, ҳамун хел дар як пиёла алакай дар ин доф аз 5 чойник чой бирез. Дар пиёла чой рехтан мегирад ки аз як чойник чой буд нӯшида, алакай аз лаби пиёла сар мезанад. 5 чойник дига тамоман намеғинҷа дари. Ҳодисат ҳамин ҳолат мега барои ту нормални ай? Не нормални нест. А ҳолати дигар ки аз як чойник дар 5 пиёла чой рехтӣ нормални ҳолат ай? Бале ҳолати нормални. Ана барои чӣ мумкин нестае ки занда одновременно 4 та 5 та шавҳар кунад? мумкин нест. Мард хориҷкунанда, зан қабулкунанда, ҳамун ҷойдонот мусор мешава мерава. Хе гап да дига тема рафт, буда темаи духтаро рафтак, ягон интересни чунин мавзӯъ шидак, баъд мо унҷа даруҷа бо пурра дар ин бора гап занем. Но ма фаҳмондам, ма фикр мекунам ки мақсади маро фаҳмидем. Агар фаҳмида бошед, маладес, лайка фаромӯш накунед, дар комментария фикротона бинависед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.